ассалому алайкум биёндагони гиромӣ. Барномаи футболи Осиё аст ва онро аз хабари сомонаи расмии Федератсияи футболи Тоҷикистон дар бораи қатъ кардани ҳамкорӣ бо сармураббиёни дастаҳои мунтахаби асосӣ ва олимпии Тоҷикистон шурӯъ мекунем. ин ниҳод менависад ки роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифт ки қарордодро бо сармураббии тими миллӣ Гела Шекиладзе пеш аз муҳлат бекор кунад. Пас аз баромади ғайриқаноатбахши даста дар мусобиқаи CAF Nation Cup 2025 ки тими мо дар майдони худ натавонист аз гурӯҳ барояд, шартномаи ҳамкорӣ бо Гела Шекиладзе қатъ карда шуд. ҳамчунин пас аз баромади бебарори мунтахаби олимпии Тоҷикистон дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 Федератсияи футболи Тоҷикистон боз тасмим гирифт ки шартномаро бо Леван Ҳомерикӣ тамдид накунад. ҳамчунин Федератсияи футболи Тоҷикистон ба мураббиён барои кори муштаракашон изҳори сипос намуда ба онҳо дар фаъолияти минбаъда комёбиҳо таманно кард. Гела Шекиладзе аз соли 2022 то соли 2024 ба ҳайси ёвари сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо Петар Шегирд дастаи мунтахаби Тоҷикистонро дар бозиҳои ҷоми Осиё 2023 ҳамкорӣ кард ва баъдан аз ҳамин сол ба ҳайси сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон таъин шуда, дастаи мунтахаби Тоҷикистонро ба даври сеюми бозиҳои ҷоми ҷаҳон 2026 бароварда натавонист ва аз тими миллии Урдун қафо монд. дар давраи аввали бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2027 дар гурӯҳи А бо дастаи мунтахаби Тимори Шарқӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии пойтахт бо душворӣ бо натиҷаи 1-0 пирӯз гардида, дар бозии даври дуввум бо тими миллии Филиппин натиҷаи баробарии 2-2-ро бар ҷой гузошт. сабку услуби бозии дастаи мунтахаб ба ҷои хубтару беҳтар шудан поён рафт ва акнун роҳбарияти Федератсияи футболи мамлакат ба ин қарор омад ки дастаи мунтахаби мамлакатро ба бозиҳои боқимондаи марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027 ҳайати нави мураббиён омода кунад ва роҳбарияти Федератсия дар ояндаи наздик онро интихоб хоҳад кард. дастаи мунтахаби олимпӣ таҳти роҳбарии Леван Ҳомерӣ ки ҳафтаи гузашта марому орзуи мухлисони футболи кишварро шикаст ва дастаи пурқуввати ҷаҳони мо бе ягон дурахш бозиҳои интихобиро ба анҷом расониданд. ин ҳафта дар Тоҷикистони азизи мо иди ҳақиқии футбол ба анҷом расид. дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ҷоми CAF 2025 ҳунарнамоӣ карду мунтахаби олимпии Тоҷикистон дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё. аз ин бозиҳо мо тавонистем сатҳи футболи Тоҷикистонро муайян кунем ва ба хулоса оему камбудиҳоро ислоҳ намоем ва обрӯи нуфузи футболи Тоҷикистонро боло бардорем. дар ҷоми CAF дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозии охиринаш бо мунтахаби Эрон ҳунари хубе нишон дод. футболбозони мо ҳар чӣ санъату ҳунари футболбозӣ доштанд дар майдон гузоштанд ва мухлисонро шод карданд. нангу номус баъди бохт аз Ҳиндустон бедор шуд. агар ин гуна дар вохӯрӣ бо Ҳиндустон бозӣ мекарданд, метавонистанд ғалаба кунанд ва ҳатто барои ҷоми CAF дар финал мубориза баранд. дар дақиқаи 38-уми бозӣ хатои дарвозабони беҳтарини мамлакат Рустам Ятимов ки тӯбро ба замин зада онро гум кард, ба кушода шудани ҳисоб сабаб гардид. метавонем борҳо ин лаҳзаро тамошо кунем. Меҳдӣ Муҳибӣ аз ҳама пеш ба ин тӯб расид ва онро ба дарвоза зад. баробари оғоз шудани нимаи дуввуми бозӣ футболбозони мо ҳамагӣ ба ҳуҷум гузаштанд ва футболбозони кордони Эрон инро истифода бурда Муҳаммад Муҳибӣ ки бо Рустам Ятимов дар дастаи Ростови Русия бозӣ мекунад, бо Рустам як ба як бароварданд ва Муҳибӣ истеъдоди баланди худро нишон дода ҳисобро афзуд. ин ҷо Рустам ки бо Муҳибӣ якҷо бозӣ мекунад, сабку услуби ӯро хуб медонад, натавонист ки ба задани гол ба ӯ халал расонад. баъди ҳисоби 2-0 футболбозони тоҷик боз нерӯи нав гирифтанд ва Шаҳром Самиев дар дақиқаи 58 ҳисобро тағйир дод. нақши Парвиз Умарбоев дар задани ин гол барҷаста аст ва маҳз партоби ӯ натиҷа овард. чандин лаҳзаҳои дигаре ҳам буданд ки метавонистем ба задани гол ба анҷом расонем ва ниҳоят дар дақиқаи 77 боз толеи футболбозони мо баландӣ кард ва Зоир Ҷорабоев натиҷаро баробар намуд. ин дафъа низ Парвиз Умарбоев ҳам муаллифи ин гол шуд. агар футболбозони тоҷик ба ғалаба ноил мешуданд, шояд баҳсҳои манфии атрофи мунтахаб хомӯш мегардид. аммо натиҷаи 2-2 дар ин вохӯрӣ кофигӣ накард ки мунтахаби Тоҷикистон барои ҷои сеюм ҳатто муборизаро идома диҳад. дар бозии футболбозони мо якдигарфаҳмӣ ва рабти дурусти бозӣ маълум нашуд. гӯё онҳо бемураббӣ ва нақшаҳои дар ин бозӣ пешбинишуда ҳунарнамоӣ мекарданд. ин ҳолат баъди таъини Гела Шекиладзе борҳо ба чашм расид ва мунтахаби Тоҷикистон мавқеи худро дар миёни дастаҳои Осиёву Осиёи марказӣ аз даст дод.
дар ин рӯз дар даври сеюм дастаҳои мунтахаби Афғонистон ва Ҳиндустон ба масофи ҳам рафтанд. Дар ин вухӯрӣ ҳисоб кушода нашуд ва дастаи мунтахаби Афғонистон ҳам дар мадори бозиҳои ҷоми кафа имтиёзе ба даст овард. Омурҳо далолат мекунанд, ки нисбат ба дастаи мунтахаби Ҳиндустон, Афғонистон дар ин вухӯрӣ беҳтар бозид ва фурсатҳои зиёди голзанӣ дошт. аз 6 зарбаи задии футболбозони Афғонистон 3 то 8 ба чаҳорчӯби дарвоза рост омад ва аз Ҳиндустон ягон зарба дақиқ ба сӯи дарвоза зада нашуд. ҳиндуҳо ҳамагӣ 3 зарбаи номуваффақ заданд. 57% дар ихтиёри гузоштани тӯб ба футболбозони Афғонистон мансуб буд. онҳо 1 корти зард ва ҳиндуҳо 2 корти зард гирифтанд. дар натиҷа бозӣ бо натиҷаи 0-0 ба поён расид. ёдрас мекунем, ки мунтахаби Афғонистон дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2027 дар гурӯҳи И дар ду вохӯриаш бо Мянмар 2-1 ва Сурия 1-0 мағлуб шуд ва дар зинаи сеюм ҷойгир шудааст. Ҳиндустон бошад дар гурӯҳи С дар ду вохӯрӣ дар муқобили Гонконг 1-0 мағлуб шуда бо Бангладеш 0-0 мусовӣ бозид ва дар ҷадвал дар зинаи охир мавқеъ гирифтааст. дар гурӯҳи Аи мусобиқаи ҷоми кафа, ки дар Ӯзбекистон ҷамъбаст шуд, дар даври охир мунтахаби Ӯзбекистон бо Қирғизистон қуввоз озмуд. дар ҳайати дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ба ғайр аз Абдулқодир Хусанов дигар бозигарони легионераш ҳузур доштанд. мубориза барои ҷои аввали ин гурӯҳ маҳз дар ҳамин даври охир муайян шуд. мунтахаби Умон низ имконият дошт, ки соҳиби ҷои аввал шавад. танҳо бартарии тӯбҳо дар гурӯҳи А соҳиби ҷои аввалро муайян кард. дар ин вохӯрӣ футболбозони Ӯзбекистон ҳуҷумҳои тезу барқдори худро созмон дода ба дарвозаи Қирғизистон фишор меоварданд. Қирғизистон дар мадори бозиҳои ҷоми кафа бо Туркманистон 1-1 бозида аз дастаи Умон 2-1 шикаст хӯрда буд. ғалаба обрӯи Қирғизистонро боло мебардошт. аммо мизбонони гурӯҳи А чунин имкониятро ба Қирғизистон надода дар дақиқаи 20 тавассути голи Акмал Мазгавой ҳисобро боз карданд. дар дақиқаи 45 бозӣ яке аз беҳтарин бозигарони мунтахаби Қирғизистон, капитани ин даста Валерий Кичиро бо корти сурхи мустақим довари тоҷикистонӣ Гулрои Садулло аз майдон ронд ва баъди ин низоми бозии дастаи мунтахаби Қирғизистон коҳиш ёфт. дар дақиқаи 67 футболбозони ӯзбек ҳуқуқ пайдо карданд, ки зарбаи пеналти зананд. онро Отабек Шукуров ба нишон расонид. бори дигар Отабек Шукуров дар дақиқаи 82 ба Игор Сергеев, ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омад, кӯмак кард, ки голи сеюми дастаи мунтахаби Ӯзбекистонро ба самар расонад. нуқтаи охирини голзаниро дар ин бозӣ Азизбек Турғунбоев гузошт. ӯ дар дақиқаи 93 голи чорум мизбонони гурӯҳи Аро ба дарвозаи дастаи мунтахаби Қирғизистон равон кард. ба ҳамин тартиб мунтахаби Ӯзбекистон нисбати тӯбҳояшро беҳтар намуд ва ба ҷои аввал баромад. дастаи мунтахаби Умон имсол ҳам дар баробари дастаҳои мунтахаби Осиёи марказӣ чун Қирғизистон, Туркманистон ва Ӯзбекистон нишон дод, ки дастаи пурқуввате ҳаст ва дар Осиё метавонад ба қатори беҳтаринҳо ҷой гирад. соли гузашта ин даста дар ҷоми кафа соҳиби мақоми сеюм шуда буд. дар вухӯрии даври сеюм умониҳо дар муқобили Туркманистон бори дигар исбот карданд, ки ҳайати хубе доранду ба ҷоми Осиё 2027 бо сари баланд барои ба даст овардани ҷом мераванд. дар вухӯрӣ бо дастаи мунтахаби Туркманистон Умон он қадар фишорро ба дарвозаи дастаи мунтахаби Туркманистон зиёд кард, ки муҳофизатгари ин даста Рустам Аҳалиев ба иштибоҳ роҳ дода дар дақиқаи 12 тӯбро ба дарвозаи дастааш равон кард ва ҳисоб боз гардид. баъди ин голи задашуда футболбозони туркман сабку усули бозиашро дигар карда бозиро то ҷое ба Умон баробар карданд ва дар дақиқаи 51 голи баробариро ба самар расониданд. Велмурат Балаков муаллифи ин гол гардид. то дақиқаи 93 вохӯрӣ ин ҳисоб боқӣ монд, аммо маҳз дар вақтҳои иловашуда Муҳсин Алғассани Умонро ба сафи пеш баровард ва бозӣ бо пирӯзии дастаи мунтахаби Умон анҷом ёфт. акун Умон чун дар аввалин ҷоми кафа дар соли 2023 барои мақоми сеюм дар варзишгоҳи маркази шаҳри Ҳисор бо дастаи мунтахаби Ҳиндустон
муборизаро идома медод. ҷадвали ҷамъбастии гурӯҳи А чунин шак гирифт. рӯзи 8 сентябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор дастаҳои мунтахаби Ҳиндустон ва Умон барои ҷои сеюми ҷоми Кафа 2025 бо ҳам рӯбарӯ шуданд. Бозии дастаҳо баробар буд. Дар дақиқаи 55 Ҷамил Алиаҳмадӣ ҳисобро кушод. Мунтахаби Ҳиндустон дар дақиқаи 80 имкон ёфт ки ин натиҷаро тавассути голи задаи Уданта Сингх баробар кунад. Дар дақиқаи 96 бозӣ Али Албусаидӣ аз дастаи Умон аз майдон ронда шуд ва футболбозони Умон 10 нафара то анҷом бозиданд. Дар рафти бозӣ 6 зарбаи футболбозони Умон ва 3 зарбаи ҳиндуҳо ба қайд гирифта шуд. Умон дар тӯбронӣ 62% вақтро истифода бурд. 3 зарбаи кунҷӣ Умон ва 2 то Ҳиндустон дар рафти бозӣ кор карданд. Ба ин нигоҳ накарда вақти асосӣ ва иловагӣ ғолибро муайян накард ва доварон ба таъини зарбаҳои баъди бозӣ таваҷҷӯҳ карданд. Дар ин ҳолат вақти футболбозони Ҳиндустон хандид ва бо натиҷаи 3-2 ғалаба карда соҳиби медалҳои биринҷӣ шуданд. Дар ғалабаи ҳиндуҳо таҳми дарвозабони ин даста Гурприт Сингх ки 2 зарбаи пеналтиро баргардонид калон аст. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нароҳат мекунад. Ная Токс шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Ная Токс дарди шуморо давост. имсол ҳам мисли 2 сол қабл дар финали ҷоми Кафа дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистон ва Эрон бо ҳам қувва санҷиданд. Агар соли 2023 эрониҳо бар Ӯзбекистон бо натиҷаи 1-0 пирӯзӣ ба даст оварда бошанд, ин навбат ба шогирдони Темур Кападзе муяссар шуд ки ҳусули бохти худро бароварда бо ҳамон натиҷаи 1-0 ғалаба кунанд ва соҳиби ҷом гарданд. ба варзишгоҳи олимпискии шаҳри Тошканд таваҷҷӯҳ мекунем. Дастаҳо бо ҳайати мукаммали худ ки онҳоро дар ҷоми ҷаҳонии соли 2026 хоҳем дид ба майдон омаданд. Дар дақиқаи 5 вохӯрӣ Орё Юсуфӣ баъди иштибоҳи дағал дар муқобили Аббосбек Файзуллоев аз майдон ронда шуд ва мунтахаби Эрон 10 нафара боқӣ монд. Мубориза бисёр пуршиддал буд. Довари қирғиз Нурзадбек Абдулқодиров як маротиба дарвозаи дастаи мунтахаби Ӯзбекистон зарбаи 11 метр таъин кард, аммо баъдан онро лағв намуд. дар ин росто боз як корти сурхи ба Алиҷон Алиқулов додаашон низ баъди дахолати видеодовар барҳам дод. ҳар ду даста имконияти бештари голзаниро ба вуҷуд оварданд, аммо тирашон хок мехӯрд ва тӯб вориди дарвозаҳо намегардид. бартарии Ӯзбекистон дар тӯбронӣ 60-40 нишон дода шуд. зарбаҳояшон ҳам бештар ба назар расиданд, аммо дар вақти асосии бозӣ тӯб кушода нашуд. дар ду қисми иловагӣ футболбозони Ӯзбек аввал дар дақиқаи 105 пайдо карданд ки зарбаи пеналти зананд, аммо бозигари беҳтарини ин даста Элдор Шомуродов дар дақиқаи 4 иловагӣ экстра тайми якуми вохӯрӣ тӯбро ба нишон расонида онро баланд зад. ниҳоят мунтахаби Ӯзбекистон дар дақиқаи 120 баъди партоби Муҳаммадқодир Ҳамроалиев ва зарбаи ниҳоят хуби Ҳоҷи Акбар Алиҷонов бо зарбаи сар ҳисобро боз кард ва дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бо ҳамин гол ғолиби ҷоми Кафа гардид. дар рафти ҷоизасупорӣ президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзоев ва президенти Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ Ҷани Инфантино, ҳамчунин ноиби аввали президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Хуршед Мирзо ва масъулини Федератсияи футболи Ӯзбекистон ва Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ ширкат варзиданд. беҳтарин дарвозабон Пайём Ниёзманд, дарвозабони мунтахаби Эрон, беҳтарин нишонзан Игор Сергеев, ҳамлагари мунтахаби Ӯзбекистон, бозигари муфид ва ё судманд Ҳоҷи Акбар Алиҷонов аз тими Ӯзбекистон қадрдонӣ шуданд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ҷоизаи фейрплей шарафманд гардид. дастаи Ӯзбекистон бори аввал ҷоизадори ҷоми Кафа байни дастаҳои мунтахаби узви Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ шуд ва соли 2023 Эрон ва инак Ӯзбекистон акнун баъд аз 2 сол кадом даста дар ин мусобиқа муваффақ мешавад вақт нишон медиҳад. Шавкат Мирзиёев ҳоло
худи бозингаронро ҳам табрик мекунад, ба онҳо хайрхушам мекунад. дӯстони гиромӣ, акнун мегузарем ба бозиҳои интихобии ҷоми осиёӣ ба футбол байни дастаҳои мунтахаби то 23 сола ва ё худ олимпикӣ дар он дастаи мунтахаби ҷавони Тоҷикистон ширкат варзид. Ин бозиҳо аз 3 то 9 сентябр дар гурӯҳи К дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе сурат гирифтанд. футболбозони тоҷик дар вохӯрии нахустинашон бар дастаи мунтахаби Непал бо ҳисоби 4-0 ғалаба карданд. дар ин вохӯрӣ ҳарчанд сатҳу сифати бозӣ он қадар баланд набуд, аммо ҷавонони кишвар тавонистанд ба дарвозаи меҳмони худ тавре гуфтем 4 гол зананд. дар дақиқаи 39 Муҳаммадалӣ Азизбоев ҳисобро кушод ва сипас ҳамин бозигар голи дуввуми худро дар дақиқаи 58 ворди дарвозаи Непал кард. бартарии футболбозони тоҷик бараъло намоён буд. онҳо голи сеюмашонро бо зарбаи Раҳматшо Раҳматзода дар дақиқаи 89 истиқбол гирифтанд. 2 дақиқа пас Далел Шарипов нуқтаи охирии голзаниро дар ин бозӣ гузошта голи чорумро ба номи худ сабт кард. дар ин рӯз дастаи мунтахаби Сурия дар ин гурӯҳ бар ҳарафи худ Филиппин бо натиҷаи 2-1 ғалаба ба даст овард. дар даври дуввуми рақобатҳои гурӯҳи К мунтахаби Тоҷикистон бо рақиби навбатии худ дастаи Филиппин вориди сабқат шуд. аз дақиқаҳои аввал аён шуд ки футболбозони Филиппин нисбат ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон беҳтар ҳастанд ва оромона ба хати муҳофизат бештар эътибор дода ба аксулҳуҷум мегузаштанд. тамоми кӯшиши ғайратии футболбозони мо барои кушодани ҳисоб барбод мерафт. онҳо дар баробари хати муҳофизи дастаи мунтахаби Филиппин лол монда буданд. як иштибоҳ аз ҷониби ҳарду даста метавонист тақдири ин бозиро бо ғалабаи яке ҳал кунад ва ҳамин тавр ҳам шуд. дар дақиқаи 71 Ноаҳ Ледел имконияти худро истифода бурда мунтахаби Филиппинро ба сафи пеш баровард. мунтахаби Тоҷикистон ҳарчанд кӯшиш кард, аммо ба ин гол ҷавоб гардонида натавонист ва аз ҳарифи на он қадар пурарзишу пурзораш шикаст хӯрд. дар бозии футболбозони мо якдигарфаҳмӣ, пасҳои дақиқ, тартибу низоми хуби ҳуҷум дида нашуд ва ҳар кас барои худро нишон додан аз мавриди фардиаш истифода мебурду ба мақсад намерасид. бо ин бозӣ ба ҷоми Осиё рафтан ҳеҷ мумкин набуд. ин ба чашм мерасад ки футболбозони мо якдигарро хуб намефаҳманд. дар даври дуввум дастаи мунтахаби Сурия Непалро бо натиҷаи 4-2 шикаст дод ва мавқеашро дар садри ҷадвал мустаҳкам намуд. акнун бозии сеюм ва охири гурӯҳӣ метавонист дастаи мунтахаби Тоҷикистонро дар сурати ғалаба кардан бо натиҷаи 2-0 бар Сурия ва бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2027 финали он дар Арабистони Саудӣ мегузарад рохат диҳад. дастаи мунтахаби Сурия ки ба ин бозӣ бо 2 пирӯзӣ омада буд, муқобилияти сахту тезутуни дастаи мунтахаби моро таҳаммул карда ба ҳуҷумҳои ниҳоят кам ба соҳаи дарвозаи мо меомад ва аслан вақт мекашид. барои онҳо натиҷаи мусовӣ басанда буд. аммо футболбозони мо он қадар лаҳзаҳои голзании зиёдеро ба вуҷуд оварданд ки дар бозиҳои пешина надоштанд. аммо дақиқат онҳоро азият медод ва мисли бозӣ бо Филиппин ягона голи задаи Муҳаммад Ас-Саракби дар дақиқаи 8 ба қисми 2 илова шуда пирӯзиро ба суриягиҳо овард. дар ин дар Филиппин бар Непал 4-0 ғалаба ба даст оварда ба зинаи дуввуми гурӯҳ баромад. аз гурӯҳи К ба дастаи мунтахаби Сурия муваффақ шуд ки дар танҳоӣ ба бозиҳои ҷоми Осиё рохат гиранд. акнун дӯстони гиромӣ имкон дорем дар бораи ҳама гурӯҳҳои бозиҳои интихобии ҷоми Осиё ба шумо маълумот пешкаш кунем. дар гурӯҳи А дастаи мунтахаби Урдун ба бозиҳои финалии ҷоми Осиё рохат гирифт. ин даста бо дастаҳои мунтахаби Туркманистон, Тайбеи Чин ва Бутан дар як гурӯҳ буд. ҳоло шумо лаҳзаҳои бозии байни дастаҳои Урдун ва Бутанро мебинед ки урдуниҳо ба дарвозааш 11 тӯби беҷавоб заданд. урдун ҳамчунин бар Тайбеи Чин 6-0 ва Туркманистон 2-1 пирӯзӣ ба даст овард ва бо 9 имтиёз садрнишин шуд. дастаи Туркманистон аз зинаи дуввум ба бозиҳои ниҳоӣ рохат гирифта натавонист. дар вохӯрӣ бо Бутан Бурҳон Фахурӣ ва Иброҳим Сабра 3 голӣ заданд. ҷадвали ин гурӯҳро бибинем.
дар гурӯҳи Б дастаи мунтахаби ҷопон беҳамто буд ва бар Кувайт 6-1, Афғонистон 3-0, Мянмар 2-1 ғалаба карда бо 9 имтиёз ва бозиҳои ниҳоӣ рохат гирифт. Мунтахаби Кувайт дуввум ва Афғонистон сеюм шуданд. ҷадвали ин гурӯҳро бо ҳам мебинем. аз гурӯҳи С ҳам як даста ва бозиҳои ниҳоӣ рухат гирифт. Ветнам аз пурзӯртарин дастае буд ки ҳама ҳарифонашро ба шикаст рӯбарӯ кард. ҳоло шумо лаҳзаҳои бозии байни дастаҳои Ветнам ва Бангладешро мебинед. ин вохӯрӣ бо натиҷаи 2-0 бо пирӯзии дастаи мунтахаби Ветнам ҷамъбаст шуд. Нгоен Гокму ва Виктор Ли тӯбҳоро ба самар расониданд. Ветнам ҳамчунин бар Сингапур 1-0 ба мунтахаби Яман бо ҳамин натиҷа ғалаба кард. Яман ки дар ин гурӯҳ соҳиби ҷои дуввум шуд, натавонист ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё роҳ пайдо кунад. Chúng ta cùng nhìn lại pha bóng này. Lý Đức là người xuất hiện ở cột 2 và đánh đầu chiến thuật để аз гурӯҳи Д ду даста имкон ёфт то ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2027 рохат гирад. Пеш аз ҳама дастаи мунтахаби Австралия ки бо гирифтани 7 имтиёз дар садри гурӯҳ қарор гирифт. Австралиягиҳо дастаи мунтахаби ҷазираҳои Мариани Шимолиро 14-0, Тимори Шарқиро 6-0 шикаст дода бо мунтахаби Чин натиҷаи 0-0ро бар ҷой гузоштанд. Чин дар навбати худ ҷазираҳои Мариани Шимолиро 10-0 ва Тимори Шарқиро 2-1 мағлуб кард. ҷадвали ин гурӯҳ чунин шакл гирифтааст. мегузарем ба гурӯҳи И. Ин гурӯҳ ва дастаҳои мунтахаби он ба мухлисони футболи тоҷик наздиканд. бозиҳо дар кишвари Қирғизистон сурат гирифтанд. дар ин гурӯҳ Қирғизистон ва Ӯзбекистон дар якҷоягӣ бо дастаҳои мунтахаби Фаластин ва Шри-Ланка бо ҳам омаданд. дар натиҷа ду дастаи мунтахаби Осиёи марказӣ ба даври бозиҳои ниҳоӣ рохат гирифтанд. ҳоло шумо лаҳзаҳои бозии мунтахабҳои Қирғизистон ва Ӯзбекистонро мебинед. дар ин вохӯрӣ натиҷаи 2-2 ба қайд гирифта шуд. дар дақиқаи якуми бозӣ футболбозони Қирғизистон ба сафи пеш баромаданд. Бекназ Алмазбеков ба кушодани ҳисоб шарафёб гардид. дар дақиқаи 11 Рустам Турдимуродов ҳисобро баробар кард. Ӯзбекистониҳо дар дақиқаи 42 тавассути голи Беҳрӯз Аскаров ба сафи пеш баромаданд. аммо мунтахаби Қирғизистон дар дақиқаи 56 бо голи Арсен Шаршанбеков натиҷаи баробариро бар ҷой гузошт. ин дастаҳо соҳиби 7 имтиёзӣ шуданд ва Қирғизистон Фаластинро 2-1 ва бар Шри-Ланка 6-0 ғалаба кард. Ӯзбекистон ин дастаҳоро 4-0 ва 2-1 мағлуб намуд. дӯстони гиромӣ, аз гурӯҳи F ҳам ду даста имкон ёфтанд ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё рохат гиранд. инҳо дастаҳои мунтахаби Таиланд ва Лубнон мебошанд. ҳоло ин наворҳо аз бозии байни дастаҳои Таиланд ва Малайзия ҳикоят мекунад. он бо натиҷаи 2-1 бо пирӯзии таиландиҳо ҷамъбаст шуд. ду голро аз дастаи мизбон Какана ба нишон расонид. голи дастаи мунтахаби Малайзияро Оди Айсар ба номи худ сабт кард. Таиланд ҳамчунин бар дастаи мунтахаби Муғулистон 6-0 ғалаба кард ва бо Лубнон 2-2 мусовӣ бозид. Лубнон Малайзияро 1-0 ва Муғулистонро 3-0 шикаст дод. бозиҳо дар давлати Таиланд баргузор шуданд. аз гурӯҳи Ҷ танҳо ба дастаи мунтахаби Ироқ муяссар шуд ки роҳи худро ба бозиҳои ниҳоӣ ҳамвор кунад. ироқиҳо бар Покистон 8-1, Умон 1-0 ғалаба карда бо дастаи мунтахаби Камбодия натиҷаи мусовии 0-0ро бар ҷой гузоштанд. ба дастаи мунтахаби Қатар низ муяссар гардид ки дар гурӯҳи H комёбӣ ба даст оварда ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё рохат гирад. қатариҳо бар Покистон 8-1, Умон 1-0 ва бо Камбодия бозиро 0-0 мусовӣ анҷом доданд.
дар гурӯҳи А дастаҳои мунтахаби Эрон ва Имороти Муттаҳидаи Араб имкон ёфтанд ки роҳи худро ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё ҳамвор кунанд. ҳарду даста бо 7 имтиёзӣ ба ин шӯҳрат расиданд. Иморот дар бозӣ бо Гуам ба дарвозааш 13 гол зад. мунтахаби олимпии Кореяи Ҷанубӣ дар гурӯҳи Ҷ афзалтар аз ҳама дастаҳо буд ва бо касби 9 имтиёз ба Арабистони Саудӣ меравад. Ин даста дар баробари дастаҳои мунтахаби Индонезия, Макао ва Лаос комёбӣ ба даст овард. ба ҳамин тартиб дар ҳамаи гурӯҳҳо ғолибон ба 4 дастаи зинаи дуввум ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2027 ки дар Арабистони Саудӣ мегузарадро хат гирифтанд. мутаассифона мунтахаби кишварон аз ин бозиҳо дар канор монд. аз зинаҳои дуввум ин дастаҳо ба бозиҳои ниҳоӣ мераванд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо бо орзуи он ки мураббии қобилу чолоке ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба ҳайси сармураббӣ таъин мешавад ва мо ба орзуву омоли худ мерасем, барномаи навбатии футболи Осиёро ба поён мерасонем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр то боздид.